соли ҷорӣ тантанаҳои идона бахшида ба 22-мин солҷашни ваҳдати миллӣ дар маркази водии Рашт таҷлил гардид. Гурӯҳи эҷодии барномаи самт дар рӯзҳои истиқбол аз ин иди бошукӯҳи миллӣ ба ноҳияи Рашт сафар кард. ҳадаф аз ин сафар инъикоси вазъи варзишии ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи мазкур ба ҳисоб меравд. дар ҳудуди ноҳия беш аз 60 иншооти варзишӣ аз ҷумла 24 толор, 2 майдончаи сунъӣ барои футболи хурд, як маҷмӯаи варзишӣ бо 1600 ҷойи нишаст ва чандин иншоотҳои дигар фаъолият дошта, дар онҳо 4060 нафар ба машқу тамрин фаро гирифта шудааст. дар 6 моҳи аввали соли ҷорӣ варзишгарони ноҳия ба гирифтани 75 медали сатҳи ҷумҳуриявӣ даст ёфтанд. ҷамоати деҳоти ҳоид ба фарқ аз 14 ҷамоати деҳоти дигари ноҳия аз маркази он дуртар қарор дорад. тибқи ахбори сарчашмаҳои таърихӣ, ҳоид таърихи беш аз 2000 сола дошта, қаблан як шохаи бузурги роҳи абрешим аз канори он мегузашту худи ҳоид маркази бузурги тиҷоратӣ маҳсуб мерафт. ҳоид ин нақши худро муддати тӯлонӣ ҳифз кард, аммо 10 июли соли 1949 бар асари заминларзаи мудҳиш шукӯҳу шаҳомати қаблиашро аз даст дод. айни замон гурӯҳи эҷодии шабакаи телевизионии варзиш дар маркази ҷамоати деҳоти ҳоити ноҳияи Рашт қарор доранд. дар маркази ҷамоат муҷассамаи модари ҳоид қомат афрохтааст. бинандагони арҷманд ки он баёнгари эҳёи дигарбораи ҳаёти сокинони маҳалли мазкур аст. агар ба мавқеи ҷуғрофии ҷойгиршавии ҷамоати деҳоти ҳоид ва умуман маркази он деҳаи ҳоид таваҷҷӯҳ кунем, пас аз қисмати шимолии он дарёи оби кабуд ҷорӣ мешавад ва аз қисмати дигар дарёи сурхоб ҷорӣ мешавад ва ҳардуи ин дарёҳо маҳз ин ҷо ба ҳам меоянд ва баъдан яке аз шохобҳои бузургтарини дарёи Вахшро ташкил мекунанд. табиат дар водии Рашт назар ба пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе нармтар буда, шояд аз 15 то 20 рӯз фарқ кунад. дар рӯзҳои сафари кории мо кӯҳҳо ҳанӯз барфпӯш буданду як қисме аз меваҳову полезиҳо нав ба ҳосил даромаданд. аз суҳбат бо мардуми бедодилу огаҳ аз таърихи кӯҳан баромон маълум шуд ки миёни сокинони ин деҳа ҳанӯзам аз варзишгарону паҳлавонони номдор ки дар асрҳои қаблӣ ному нанг бароварданд, қиссаҳову хотироти зиёди мондагоре дар ёд ҳаст. яке аз чунин паҳлавонони номдор Қандил паҳлавон аст ва мардум то имрӯз аз ӯ чун як тан паҳлавони номдору қавиҷусса ёд мекунанд. дар осиёи марказӣ 3 давлат арзи вуҷуд дошт: аморати Бухоро ва хонигари Кӯқанд, хонигари Хева. дар наврӯзинда ҳар се ҳамин подшоҳо ҷамъ шида дар як ҷо наврӯз барпо мекарданд, хурсандӣ мекарданд, базму бозию гӯштина ва хулоса ахирон баъд ҳар як подшоҳ як паҳлавоне дошт ки ба ҳамдигар қувва меозмуданд. касе ки ғолиб мебармад ҳамон сол ғолибията мебурд. баъд мутаассифона паҳлавони аморати Бухорора, амири Бухорора, паҳлавони туркманӣ дастболо мешавад, паҳлавони туркман, ва дар ҳамин вақт Қандил паҳлавон аку қадар номӣ набуд ва хулоса паҳлавони подшоҳ мегӯяд ки аку паҳлавони машҳур буда, ман аззати чӣ хел кай гуфтааст биё қувва боозмоем ки қапидааст ки бисёр қавӣ ба қувват. баъд пигаша бояд ки ғолибията паҳлавони туркман бибара. Қандил паҳлавон бармада дар ҳамин дасти якуми гирифтагинда паҳлавони туркмана мегира мезана, ҳамин қадри ғолибият ана бигем ки дар Бухоро мемонад.
аз хотироти тарихии варзишгарони ин деҳа акнун биёед ба вазъи имрӯзаи варзиши ин маҳал як назар андозем. Дар ҷамоати деҳоти Ҳоид тақрибан 8500 аҳолӣ зиндагӣ мекунанд. Дар ҳудуди он 8 майдончаи оддии варзишӣ ва як толор фаъолият мекунад. Дар ин толор 170 кас дар намудҳои ҷудо, куштини миллӣ, каратедо ва ғайра дар 3 баст ба машқу тамрин фаро гирифта шудааст. сокинону алоқамандони риштаҳои гуногуни варзиш баҳри сазовор истиқбол гирифтани рӯзи олимпӣ аз субҳи солеҳон дар маркази деҳа ҷамъ омада бо машқҳои дастаҷамъонаи пагоҳи рӯзӣ онро истиқбол гирифтанд. 23 июн ҳамасола дар кишвар рӯзи олимпӣ таҷлил карда мешавад. бахшида ба ин сана баргузории як қатор чорабиниҳои оммавӣ солимгардонии варзиш ба нақша гирифта шудааст. аз ҷумла имрӯз дар ҷамоати деҳоти Ҳоид ва дар маркази он хосатан деҳаи Ҳоид бо иштироки тақрибан 150 нафар варзишгароне ки сину солашон хело хурд ва наврас ҳастанд, як тадбири оммавии солимгардонии варзиш машқҳои пагоҳирӯзӣ ба роҳ монда шуд ва ин тадбир албатта гувоҳӣ аз он медиҳад ки сокинони ҷамоати деҳоти Ҳоид дар рӯзи олимпӣ албатта ҳамраҳии комили худро ба ин ҳаракат нишон медиҳанд. сайфулло шарипов тӯли 2 соли охир дар деҳаи Ҳоид ба ҳайси мураббии гӯштини миллӣ ва ҷудо фаъолият дошта, дар ин муддати аз нигоҳи замонӣ на чандон зиёд бо шогирдонаш дар чанде аз мусобиқаҳои минтақавию ҷумҳуриявӣ иштироки фаъол дошт. ҷавонони ҷамоати деҳоти Ҳоид дар тамом мусобиқаҳои минтақавии ноҳияи Рашт иштирок намуда дар соли 2018 низда зиёда аз 76 медал ба даст оварданд ки ин боиси ифтихори мо ҷавонони ҷамоати деҳоти Ҳоид мебошад ки ҷавонони мо мебаъда итминони комил дорам ки дар мусобиқаҳои ҷумҳурия ва берун аз он иштирок намуда парчамбардори давлати хеш мегарданд. ман тӯли як сол аст ки дар толори варзиши Шарипов Сайфулло машқ ва тамрин менамоям. ман дар тамоми мусобиқаҳои минтақавӣ иштирок намуда зиёда аз 12 медал ба даст овардам. ман итминони комил дорам ки дар оянда дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва берун аз он иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардам. бошандагони ҷамоати деҳоти Ҳоид барои таъмиру тармим ва бунёди майдончаву толорҳои варзишӣ иқдом нишон дода тасмим доранд то истиқбол аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти кишвар 2 майдонча ва як толори варзишӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор диҳанд. ин мавзӯе ки мо қарор дорем бинандагони арҷманд соҳили руди Сурхоб аст ва он аз самти ноҳияи Лахш ҷорӣ мешавад. баъдан пас аз чанд километри дигар бо дарёи Хингоб якҷоя шуда онҳо ду шохоби асосии дарёи бузурги Вахшро ташкил мекунанд ва дар ана ҳамин гуна фазои бисёр мусоид бинандагони арҷманд сокинони ҷамоати деҳоти Қалъанак ва махсусан деҳаи Ялдамич ба намуди ғайриоддӣ то ҷое барои чунин муҳит варзише машғул мешаванд ки ном дорад волейболи соҳилӣ. албатта сокинони кишварамон ба намудҳои гуногуни соҳилии варзиш таваҷҷӯҳи зиёд мекунанд, вале дар ин гуна фазо, дар ин гуна обу ҳаво аз чаҳор тараф кӯҳҳои хело ҳам баланди сарбафалак афрохта онҳоро иҳота кардааст. баргузории чунин як мусобиқот албатта то ҷои ғайриоддӣ менамояд, вале онҳо бо як ҳавас, бо як ҷаҳон гӯем шодӣ ба ин майдонча меоянд то ҳамарӯза мусобиқоти гуногунро байни сокинони ҷамоати деҳот ташкил кунанд.
деҳаи ялдамич аз маркази ноҳияи Рашт тақрибан 7 километр дуртар буда он яке аз деҳаҳои ҷамоати деҳоти қалъанак аст. Аслан вақте ба мо дар бораи ба намуди волейболи соҳилӣ машғул шудани сокинони ин маҳал иттилоъ доданд, як каме дар тааҷҷуб мондем, аммо аз иттилои дарёфта маълум шуд, ки сокинони ин ҷамоат ба волейболи соҳилӣ таваҷҷӯҳи махсус доштаанд. Пас аз фориғ шудан аз шуғулҳои доимии рӯзгор, ҳар бегоҳ дар фасли тобистон сокинони ҷамоати деҳоти қалъанак ба соҳили дарёи Сурхоб омада мусобиқаи волейбол ташкил мекунанд. намуди дигари варзиш ки инҷо маҳбубияти хос дорад, карате годзюруст. ин намуди як ҳарбаҳои шарқӣ аз навъҳои дигари карате бо нигоҳ доштани асолат ва унсурҳои анъанавии худ фарқ мекунад. мураббии ин риштаи варзиш Муртазо Ҷомиев, ки тӯли солҳои охир бо дастпарварони худ дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок мекунад, рӯзҳои 22-23 июн дар чемпионати Тоҷикистон оид ба карате-до, ки дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд баргузор шуд, иштирок карда ба гирифтани беш аз 10 нишон даст ёфтанд. дар ин фаъолияти кории худамон бо шогирдони худ дар мусобиқаҳои минтақавӣ ва ҷумҳуриявӣ баромад карда сазовори якчанд медалҳои намоён гаштаем. мо дар оянда ва кӯшиш харҷ дорем, ки бо шогирдони худ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами Тоҷикистони азизамонро баланд мебардорем. шукронаи сулҳу ваҳдат мекунем, шукронаи пешвои муаззами миллат мекунем, ки мо дар ин ноҳияҳои дурдаст ба тамрин машғул ҳастем. али Муртазо Ҷомиев аз фаъолтарин дастпарварони мураббии мазкур буда, мавсуф дар 2 соли машқу тамрини хеш ба гирифтани 18 нишон аз мусобиқоти гуногун шарафёб гаштааст. ӯ дар қалби худ орзуҳои калон дошта мехоҳад чун варзишгарони маъруфи кишвар ҷоизадори бозиҳои олимпӣ шавад. من جامعه منتظر همراه استاد با مسابقه ولایت سوق رفتم. من در آنجا در وزن من 65 نفر بود. من 10 تا آن را مغلوب کرده سزاوار جای اول گشتم. من در مسابقه های جمهوری و منطقوی سزاوار جای اول گشتم. من همگی 18 مدال دارم. من میخواهم در مثل دلشاد نظرов پرچمبرداری وطن عزیز خودم باشم. футбол чун намуди пешгоми варзиш дар гӯшаву канори меҳан маъруфияти зиёд дорад. дар варзишгоҳе ки бо ташаббуси сокинони ин маҳал қомат афрохта аст, ҳар бегоҳ бо ҷалби дастаҳо аз деҳаҳои гирду атроф мусобиқаҳои футболӣ ташкил карда мешавад. майдончаи мо пештар ин бисёр ҳолати бад буд. мо ба ёрии ҳами қишлоқ ва ҷавоно қатъина хумурек оварда рост кардем, ки ҳами ҷавонои мо ба ҳар хел корои дигар вай машғул нашаванд. ҳами футбол ҳамо сахт дастгирӣ карда будем, ки ҳами бачаҳо фақат футбол кунанду ягон корои ношоистагино даст нарасанд. дар ин майдонча ҳар бегоҳи мо бо ҳамсолони худ бозӣ мекунем. аз шабакаи варзиш ҳам хеле миннатдор мебошем, ки ба бозиҳои футболи ҷаҳониро бо мо нишон медиҳанд ва мо бозиро аз шабакаи варзиш ҳам ёд бигирем. сокинони варзишдӯсту варзишпарвари деҳаи ялдамич барои сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти Тоҷикистон аз ҳоло нақшаҳои зиёд доранд. эшон дар баробари бунёди иншооти таъиноти соҳаҳои дигар ба бунёд ва таъмиру тармими толору майдончаҳои варзишӣ ҳавасмандии зиёд нишон дода истодаанд. бо эълон шудани соли рушди деҳот ва сайёҳӣ мардуми деҳаи ялдамич чорабиниҳои муҳимро дар пеши худ роҳандозӣ карда истоданд. мардуми ин деҳа ташаббус гирифтанд, ки имсол 8 синфхонаи иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 сохта то 30-солагии истиқлолият бо тамоми таҷҳизотҳои таълимӣ таъмин намуда ба хонандагони деҳа таъмин намоянд. дар баробари ин инчунин барои занони хонашин як коргоҳи қолинбофӣ
ба нақша гирифта шудааст. дар ин самт корҳо идома доранд. барои ҷавонон ки ояндасози ҷомеа мебошанд, мардуми деҳа бо ёрии шахсони саховатманда ташаббуси наҷиб пеша карда мехоҳанд ки дар зарфи ин 2 сол як майдончаи замонавии варзишӣ сохта ба ҷавонони деҳа тоҳфа намоянд. сокинони ҷамоати деҳоти қалъанак ва хосатан деҳаи ялдамич ба варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ аз қадим таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекарданд. дар деҳа мо бо устоди варзиши тоҷикистон сақоев тошхуҷа ки бо дастовардҳои шоёни варзишиаш дар байни хосу ом маъруфият дорад вохӯрдем. зимни суҳбат мавсуф шароите ки имрӯзҳо барои машту тамрин дар ноҳия фароҳам оварда шудааст васф карда онро ба он солҳое ки худ ба варзиш шуғл дошт муқоиса намуд. дар он даврҳо нигоҳ карда назар ба ҳозира риштаи варзиш на он қадар баланд буд, барои он ки майдончаҳои спорти варзишӣ кам буданд. аҳён ба назар метофтанд якта дар манеж мегуфтанд, дар он ҷо якта динамо ва спартак ки дар он ҷо дар институти бинокорӣ буд бо хайло иззатов машмедод ҳамино буданд. ҳозир нигоҳ кардаги дар ҳар як сари қадам майдончаҳои варзишӣ барои футбол, залҳои бо ҳашамат ҳамаи муҳайё фақат ба ҷавонон ба насли наврас муяссар аст ки ба корҳои ношоистаро накарда ба варзиш машғул шаванд, чунки варзиш гараи саломатӣ аст. давоми 2 рӯзи шиносоӣ бо вазъи варзишии ҷамоати деҳоти ноҳияи Рашт дарёфтем ки сокинони меҳнатқарину варзишпарвар ва шарифи ин ноҳия ба варзиш ва обу тоби бадан таваҷҷӯҳи зиёд дошта баҳри пурра фарогирии сокинон тадбирҳои амалӣ андешида шуда истодааст. дар рӯзҳои таҷлили 22-мин солҷашни ваҳдати миллӣ дар ноҳия 2 майдончаи варзиш барои обу тоби бадан ва машғул шудан бо футбол, волейбол ва намудҳои дигари варзиши даставӣ дар деҳаҳои навдӣ ва сомиёниён низ бунёд гардид. тибқи нақша то охири сол сохта ба истифода додани боз 4 иншооти дигари варзишӣ дар ҳудуди ноҳия дар назар аст. соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш омили таҳкимбахшандаи тарзи ҳаёти солим аст. ин тадбир ҳамчунин метавонад дар самти ба воя расонидани насли ҷисман солиму рӯҳан тавонманд заминаи мусоид фароҳам созад. дар ин миён бо дуруст сафарбар намудани мураббиён ва мунтазам ба машқу тамрин фаро гирифтани ҷавонони боистеъдод имкон ҳаст ки натиҷаҳои варзишӣ боз ҳам беҳтар гардад. умедворем дар ин минтақаи зебои диёр ки иқлимаш барои ба камол расонидану сайқал додани малакаи варзишгарон созгор мебошад чеҳраҳои нав ба воя расида намояндагони минтақаи Рашт ҳайати мунтахабҳои кишварро дар намудҳои мухталифи варзиш мукаммал менамоянд.